даҳани тозатон ва дар забоное ки ширинтон и гапҳои қабеҳу ҷазири мусрс ки туна намегирифтем. 4 китоби динӣ аст: Қуръон, Инҷил, Забур ва Таърот. Просто ҳамин китобҳоро ҳар хел дино мехонанд. Яъне мисол мо мусулмонон Қуръон мехонем, Инҷила христианон мехонанд, Таърота евреё мехонанд, Забура хатунакунон католико мехонанд. Инҷил яъне ки касе намедонист ҳамун Библия мешавад. ин китобҳоро хондан, дидан, донистан барои худ ягон илми зиёдӣ гирифтан ягон ҷои безеб надорад. Главный ба ҳамун китобҳои дини дигар, яъне ҳамун Инҷилу Таърот, ҳамун хели китобҳо ғайр аз Қуръон амал накунӣ шид. Тамом. Қуръон китоби мояй, дигар китобҳоро ӯ гапе надорад ки мисол вайро ҳурмат накунӣ. Агар ки оиди зидди ислом гапзанӣ бошем, гап нест. дур намерем. 1 ҳафта пеш ҳамун тоҷики хитон дар Тоҷикистон дар хонаи Аллоҳ масҷид омада домлора ёки ҳамун коргарои масҷида чӣ гуфта? Муллота фалон мекунам гуфта. آدم خوب خواستم برای تو گوشو میشم برا دلی بوجو میگم انا آدم اومده میگم میگم تو یا محل آدم محکم کنه پول مچتا نه تو هم گفت میسی او محکم کنه مچتا میگم تو دوا میگم تو گفتگی میسی او محکم کنه پول مچتا من ماشی صاحب دارم ماش باید خاص شاش باشه بتونم ماشی صاحب دارم بیار محکم صاحب ندارم مچی در مسکو یا سلامتی در مسکو گاش در توجی چه فهمیدی من فقط میگم تو نگفتی تو میگی که یک شلوغ آدم میگم تو گفتی همین شهیده همین شهیده چه گویدو انا میخوام گفته که همین بولو تا میگم کدومی چری الله بدین که همو آدم رفتین و قپیدین ویدیو کردین سینمات کردین بخشش پرسوندین و در اینترنت پرداختین یگان تا برای چی؟ برای ای گپ چاپ کردن کلی کپ پکالون در کوره. شما کتاب بیبلیا را گنده میکنید، یعنی دینی христианро пас мезанед. ин нодурустай бародаро. ҳамун христианорам мегӯянд ки худо яктай. просто дино ҳар хелай. мо ки мусулмон ҳастем Қуръон мехонем ва ё христиан ки ҳастанд Библия мехонанд. мисол ман ҳамира уверена мегӯм ки вақте ки ман мусулмонам, бародарои ман мусулмонам ва худшона мусулмон ки мегиранд ва даъвои мусулмонӣ мекунанд, ҳамин агар рафтеста бошанд дар замин ёки дар ягон ҷои ҷазир китоби Библия агар хоб бошад, ҳамонро бина просто так намезгарад, намерава. Мерава мегирад, тоза мекунад, ягон ҷода мемонад. барои чӣ? дар он видео гуфтам ки ай Қуръон баъзе чизо дар Библия омадагия. шумо нависем ки китоби Қуръона кати Библия сравнивать накард, як накард, ман вайро як накардам. ҳамиқа гуфтам ки што ай Қуръон баъзе чизо дар Библия омадагия. мисол Исо пайғамбар дар Қуръон омадагия, вай пайғамбари мояй дар Библия омадагия. просто мо Исо пайғамбара пайғамбар мо мегем. яке аз беҳтарин пайғамбарое ки дар олам омадагия. 124 000 пайғамбар омадагия. ҳамахе аз онҳо беҳтаринош 25 таш дар Қуръони Карим ҷо гирифта шудагия. ва ман боварӣ дорам ки христиане ки дини худша ҳурмат мекунад, агар Қуръони моро дар ягон ҷои ҷазир замин бина, вай ҳам ранги худмон мегираву ягон ҷои тозада мемонад ёки ягон мусулмонда метия. ман бародар мегӯям китобтон дар замин хоб накунад. барои чӣ? барое ки вайҳо ҳам медонанд ки што дар Қуръон Исо пайғамбар омадагия, яъне Исус мо пайғамбар медонем ва ё худо медонам. не ки баъзеётон танқид кардем ки дар Қуръон чизе ки дар Библия ҳастай нестай, ё ки дар Библия чизе ки ҳастай дар Қуръон нестай. агар шумо Исо пайғамбар моро қабул накунед, хай кори шумояй. чӣ хеле мусулмон мешунагане. Мадина ба сай вақт беторат мегем. шояд ки беторат боша, гап нест, ман кати шумо розиам. не ки ҳамун инсон боварӣ дорам ки аяк хеле шумода як рӯзда зиёдтар, яъне 4 бор овозӣ мекунад чем як хеле шумо. мегӯем ки Қуръона гирифт дар замин партофт. мардум, бародаро, шумо чива тӯҳмат мекунед? шумо дидем ки гирад Қуръона партофта боша.
гирифтакҳо дар камера дар замин омадагие Ты читаешь Библию, а я Коран. неки яъне поёнда омадаги мумкин ки ва ягон стул дамонда ёки ягон стол дамондак ёки ягон хеле чӣ мегам ҳозир хе бифаҳмонда чтобы ҳаматонара туғри фаҳмед ҳамин почашна хеле чорзона мекунӣ мешинӣ ку мумкин ҳамунҷаш дамондак яъне ки вақте масҷид медури ёки қуръон мехонӣ мехонӣ дар почаат мемонӣ ку ман ҳамира гуфтаним хеле не ки ман тарафи ӯра гирифта ёки зидди ислом камтарак вақте ман ҳамира гап зазам камтарак сартона кор фармонен илтимос аз шумо бародарон ҳозир ман дар пеши ягон зоти инсоният отчитываться ёки бахшиш пристоять ният надорам агар ки дар берунам любой кас маро бина чизе ки ҳозир гуфтам ана мера павтор мекунам як бори дига мегӯм дар ҳамун видеои охирон 600-700 та фақат комментарияи ҷазир омадагия 5-6 та хуб омадагия чандсадта дизлайк омадагия ва 100 чандта лайк омадагия гап нестай кори шумоя не ки мада ҳамиш басае ки 100 чандта ҳамон одамое ки маро фаҳмидан гапҳои маро дуруст қабул кардан ҳамон қалайк мондагишон ку барои ман басай барои чӣ барое ки маро фақат инсонои ба тарбия бо ақл ба фаросат ва камтар хеле ай олам камтарак маълумоти хуб дорам ҳаваё фаҳмидан меган ку главное не количество а качество ҳамон одамое ки фаҳмидагӣ одамои нафаҳмидагида якта дутаждан мефаҳмона ӯҳо мефаҳмад дальше меган ки эхе набуду эхе гуфтак меган тамом фикри бисёриётон ҳамин буд ки ту зидди ислом гап задӣ зидди қонуни аллоҳ гап задӣ бахшиш пурс видео ки мо тура мебахшем мардуми гумроҳ агар ман зидди ислом гап мезадам ку тоба навзан биллоҳ ман мурдагим беҳбад ина хеле видео карда видеообращение карда ман аз шумо дига бахшиш намепурсидам чо мекунам бахшиши шуморо шумо кием ки шумо мара мебахшем вақте ки худои таоло истодагия ки ай ӯ ман бояд бахшиш пурсам шумо як махлуқи обычни прастоен ки куни хитон тарай куни хитон гӯҳай хитон нашаву каляну любой чиро мезанед зинову ҳаромию дуздию гопстоп любой чӣ мекунед ай ҳамон хотир гапҳои ман сахт нараса илтимос бисёриётон сероно и гапа дига хела мефаҳмед ай ягонтатон бахшиш пурсидан ният надорам бахшиш пурсам фақат дар назди аллоҳ мепурсам ва барои видеои барои мадина кардагӣ не барои дига гуноҳон атак ҳаматон сероно саломат бошед ай ягонтатон хафа нестам ягонтатон претензия надорам агар ҳамин видеомам шумода чӣ мегам ҳамин видеомам агар нафаҳмем ку значит ман дига хеле даст нахе